салом мухлисони барселона ва канали барсатиҷи. Аз навори охир аллакай огаҳед ки моро эл классикои якум дар соли 2024 дар суперҷоми Испания интизор аст. Ин агар хабари хуш бошад, тарафи бади корам ҳаст ки оиди ҷароҳатҳои ҷадид мебошад. Навори имрӯза оиди хабарҳои тозаи дастаи барселона мешавад. Обуна шавед ва то охир наворро тамошо кунед. дӯстон, ёдовар мешавем ки навори мо бо дастгирии ширкати 1x омода шудааст. Ҳама гуна рақобатҳои футболиро маҳз бо хизматрасониҳои ширкати 1x ҷолибу диданӣ гардонед. Дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barca. Силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. дастаи барселона мехоҳад Бруно Гимараесро ҷиддан ба ҳайат ҷалб кунад. Тавре ки Mundo Deportivo хабар медиҳад, каталониҳо рӯйдодҳои Ньюкаслро назора мекунанд ки аз сабаби буҳрон шояд маҷбур шаванд ки футболбозонро фурӯшанд. худи футболбози бразилиягӣ ки ба ӯ PSG низ пешниҳодҳо дорад, омода аст ки қадами навбатии касбии худро гузорад. бо истинод ба Globo Esporte хабар дода мешавад ки нюнинориҳо аллакай барои трансфер корҳоро шурӯъ кардаанд. ҳамо фикр мекунем ки ба мувофиқа расидан хеле душвор мешавад. созишномаи пешниҳодшуда 80 миллион евро арзёбӣ мешавад ва барселона кӯшиш мекунад ки футболбозони худро барои кам кардани ҳаҷми пардохтҳо дохил кунанд. дар мавсими ҷорӣ Гимараес дар 19 бозии АПЛ 1 гол задаасту халос. Рафиня ба барселона дар финали суперҷоми Испания бар зидди Реал Мадрид кӯмак кардан наметавонад. дар бозии полуфинали суперҷоми Испания муқобили Осасуна ки дар он барселона 2-0 пирӯз шуд, ҳамнагари бразилиягӣ осеб бардошт ва дар дақиқаи 42 майдонро тарк кард. бошгоҳи каталонӣ хабар дод ки дар натиҷаи ташхис Рафиня осеби мушакҳо гирифтааст. ҳамин тариқ Рафиня 14 январ бар зидди Реал Мадрид бозӣ намекунад. ба ҷои ӯ дар ҳайат бошад, Ферран Торрес ва Ламин Ямал талош хоҳанд кард. қайд кард ки барои Рафиня дар ин мавсим ин ҷароҳати дуюм мебошад. дар охири моҳи сентябр ӯ бо сабаби осеби мушакҳо аз майдон дур шуда, 1 моҳ натавонист ки ба даста кӯмак кунад. дар ин мавсим дар ҳисоби футболбози 27-сола 4 гол ва 6 ассист дар 20 бозӣ барои Барса ба қайд гирифта шудааст. Бавария қаблан ки бозингаронро аз Бундеслига мегирифт, баъдан ба Аякс гузариш намуд. ҳоло бошад ба Тоттенхему навбат ба Барселона расидааст. рӯзноманигори каталонӣ Родригес менависад ки Бавария омода аст то 100 миллион евро барои Роналд Араухо ин зимистон сарф кунад. шуъбаи молиявии даста тарафдори фурӯши ӯ ҳастанд, вале Деку ва шуъбаи варзишӣ Араухоро нигоҳ доштан мехоҳанд. гӯё Роналд аллакай бо Томас Тухел ҳамсӯҳбат шудааст ва ишора намудааст ки танҳо оиди Барса фикр карда истодааст. эҳтимоли тарки даста кардани ман ҳар равзана ба нашр мебарояд. соли гузашта маро ба Манчестер Юнайтед бурданд, аммо ман ҳамеша дар фикри Барса ҳастаму мехоҳам ба таври максималӣ ба даста кӯмак расонам, мегӯяд Араухо. трансфер аз хулосаи бозҳои Барса вобастагӣ дорад. Деку медонад ки ба даста пул лозим аст ва фурӯши Араухо шонси олӣ аст. дар баробари Араухо Педри ҳам варианти фурӯш шудааст. ба гуфтаи расонаҳо, Бавария барои ӯ ҳам розӣ аст ки 100 миллион евро сарф кунад. ин Бавария кони тилло ёфта бошад ё ягон шайх сармоягузор шуда бошад? эҳтимолан ҳамин хел аст, чунки боз Мессиро ҳам хабарҳо ба Бавария бурда истодаанд. гуфта мешавад ки сомонаи расмии мюнхениҳо ба Месси обуна шудааст. ин гигантҳои олмонӣ бефоида аз ҳаёти футболбозе назора намекунанд. мо махсусан санҷида баромадем, вале онҳо аллакай ба қавле отписатсия кардаанд. Месси агар ба Аврупо баргардад, он ҳам ба Барселона мешавад. албатта он ҳамчун футболбоз нею яке аз роҳбарони даста. ба ҳамин тавон дӯстон обуна шавед ва дар ҷараёни навгониҳои Барселона бимонед.